ойлаш соати 7 буд. Занг зад гуфт ки анабай накун, ташвиш накашин, хай дидоро дар қиёмат мумкин набинем. Ҳамин гап задан, баъд гуфтанд ки як ду нафар қарздор номошонам нагирифтанд. Ки қарздор не, номошонам нагирифтанд. ҳамин охир он гапи зада ки шуд, занг назад ки телефон зарядаш тамом шуд, баъд дига вай намеша. Ҳамин буд охир он гап зада. Соати 3 алоқа кардем, ҷавоб надодан раҳматӣ. Баъди соати 3 баъд дига занг назадем, соатҳои 6:30 мо раҳсипори ҳамон тарафи туннел шудем. муовини вазири нақлиёти қатъи ҳамон сардори милисия ҳамон Барзоб илтиҷо кардем ки ҳаминҷа мошини бародари мо оҳиста вай кардем ки ҳамон вай нашавад. бо тоза кардан гирифтан, ду ковш гирифтан, ковш сеюм ки оҳан ба оҳан расид, садои ҳамон оҳано биромад, гуфтем оҳиста ки ҳаминҷа мошин. бо ҳамон хел ковша пас кард, баъд вай кардем, бачаҳо вай кардан, лапотка хати тез кофтан, дидем ки дар ҳаққонӣ мошини бародармон дар ҳамон сари рул ҳамин хел ранги зинда шиштага. бачаҳо тоза кардан, фуровардем. рафта қадим бачаҳо чой менӯшанд, печи ҳамон галереяда чой менӯшанд, вай мекунад. мегӯяд ман рафта мошина мекашам, мебурам барф, тарафи Ленобод мерам. ин бачаҳо илтимос мекунанд ки мегӯянд накун, бо хавфи вай тармай. ҳамин гӯш намекунад, мебияд вай мекунад, троса мебандад, вай мекунад ки ҳамин вақте ҳам кашидан ки тармай ғалғал мекунад. дуюм бор уже тармаи дуюм баъд полни мошина мепӯшонам. вале чаро фафтидам? ягон мошин чапа шуд ё барои чӣ ба назари шумо? ба назари ман аз нарасидани ҳаво. ё забор мегирифтанд, намемонданд одамои мебастанд, тамоман мебастанд, барое ки як бародари мо некуда онҷа қариб 500 мошин дар ҳамон тарафи перима, 500 мошин то майхӯрая ҷамъ шудагӣ. яма ин худсарона, якташ гузашта, дуташ гузашта. баъд ҳамин компания РС мо ҳамин қадар номинатдор хафа ки вақте ки мо ҷасад овардастем, пост пул гирифтааст. ҳамин постҳои РС пул гирифтааст.